нерӯгоҳи барқи обии Роғун 110 километр дуртар аз шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Роғун дар силсилаи нерӯгоҳҳои рудибахш нуҳум нерӯгоҳи барқи обӣ ба ҳисоб меравад. Роғун дар қатори 10 иншооти азими гидроэнергетикии ҷаҳон ҷойгоҳи хос дорад. Сарбанди нерӯгоҳи Роғун бо баландии 335 метр баландтарин садди заминӣ дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. бунёди сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғун 29 октябри соли 2016 оғоз гардид. дар бунёди сарбанди нерӯгоҳ 75 миллион метри мукааб сангушағал ва дигар ҷинсҳои кӯҳӣ истифода мешавад. обанбори нерӯгоҳи Роғун имконияти ғунҷоиши 13,3 километри мукааб обро дорад. дарозии умумии нақбҳои нерӯгоҳи барқи обии Роғун беш аз 70 километр аст. толори мошинҳо ва трансформаторҳои нерӯгоҳ ки дар зери кӯҳ ҷойгир шудааст дар ҷаҳон назир надорад. нерӯгоҳи Роғун дорои 6 агрегат буда бо иқтидори 3600 мегаватт калонтарин нерӯгоҳи барқи обӣ дар минтақа дониста мешавад. истеҳсоли солонаи нерӯи барқ дар ин нерӯгоҳ беш аз 17 миллиард киловатт-соатро ташкил медиҳад. 16 ноябри соли 2018 аввалин агрегати нерӯгоҳ ба кор дароварда шуд. агрегати дуюми нерӯгоҳ тибқи нақша соли 2019 ба кор андохта мешавад. агрегатҳо бо ҳамин тартиб ба кор дароварда мешаванд. рақами 6, 5, 4, 3, 2, 1